салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзҳои мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бинед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо мо дар экран мешаванд, бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без суммай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Пайкар, голубой экран. Як хонага квартира дар 7 этаж қарор дорад. 56 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 322 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷатош ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамаш дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, Гранзавод. як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 34 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% аст. соҳиби хона мегӯяд 100% ремонт карда дар дастон метиҳанд. фақат даромада зиндагӣ мекунанд. харидори аниқ бошад, рақамаш дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, қишлоқи Ҷӯйбодом, кӯчаи Савхоз. 4-7 сотиқ замин, 3 дар хона бо калидор. ҳамом дар дохили хона дорад. ошхона, ҳезумхона, ҳоҷатхона, ҳамом алоҳида дорад. фурӯхта мешавад бо нархи $30,000 бо савдо мешавад. ҳавли сияшка кадаргӣ мебошад. об, свет дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамошон вайбер доранд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Левакан, деҳаи Нурафшон. 15 сотиқ замин ва боз 20 сотиқ замин боғ дорад. 4 дар хона, аловхона, ҳамом дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мебошанд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. рақамош дар рӯи экран мебошанд. аз номи канали мо гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии зебоятон. худованд аз ҳар як шумо розӣ бошад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, маҳаллаи Мирзобек. 5-65 сотиқ замин, тоқа замин мебошад. 180 метр квадрат масоҳати хона мебошад. 7 дар хона, гараж, подвал, сарай дорад. ошхона, кладовка, боғи мевадор, токи ангур, свет доимӣ ҳастак. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мебошад. оби куфарниҳон, дар наздикиш мактаб, беморхона, бассейн, стадион, банкҳо, магазинҳо, бозорча. нархи хона дар рӯи экран мебошад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед.